Я житель этого села, житель села Цумуньона, и хотел сказать, вот хотели магазин старый восстанавливать, и вот соседнее государство в главе застава Кукташа не дает нам вот построить наши здания. Старый магазин хотели восстановить, и собирает людей и бросает камнями. И прежде, еще был до этого, 2 раза разбили стекла, и сегодня хотели построить забор с металла, и вот не позволяет нам этого построить. Для нашего села, как бы, и для них, и также для других, для купли-продажи, там продукты необходимы, все, что для жизни. И вот в результате пострадал один наш гражданин, и также пострадала машина в результате. Ман раиси деҳии Сомониён ҷамоати деҳоти Чортко истиқоматкунандаи деҳии Сомониён Иброҳим Сарварӣ мебошад. тӯли зиёда аз 35 сол инҷониб дар ҳамин деҳии Сомониён истиқомат менамояд. мағозае ки имрӯз дар деҳа ягона мағозае ки барои адабин мардуми инҷа хизмат мекунад, нонвойхона ҳам ба аҳли мардуми ҳамсои дӯст, ҳамсои қидрисо ва ҳам тоҷиҳо хизмат мекунад. вале вақтҳои охир ҳамин мағозае ки мо таъмир карда истода будем, аз тарафи онҳо якчанд маротиба сангборон карда шуда, ҳамаи оинаҳои он шикаста, ҳамаш валангор карда шуд. мо имрӯз хостем ки бо мақсади таъмини амнияти ҳамин мағозаи новойхонаи худи истиқоматкунандагон гирду атрофи мағозаро деворпӯш кунем. ва аз тарафи мақомоти сарҳадбонии ҷумҳурии Қирғизистон ба ҳамаи ҳамин ҳар рӯз қадебки мамонеат нишон медиҳад. ва онҳо имрӯз омада нахостанд ки ҳамин мағозае ки мо деворшо бунёд кардем, онҳо бо аз нав ҳамин мобайни бародари ҷумҳурии Қирғизистон, Тоҷикистон ва ҳамин хел иғвою дастиса андохтанд. ҷамъ ҷолбанд.